ассалому алайкум мухлисои канали Саудутиҷӣ. ҳама каса бардуруд чӣ хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай. ана ака гӯш кинен ки бардуруд дар ин видео чӣ ҳастайда. Дар ин видео чизои арзон роӣ кардагиам бардуруд ман ҳамун ҷои қизиқша барои шуморо гап мезанам. Бо диққат неки гӯш кинен. Як замини холияй нархеш 75000 сомонай. хонаи заминӣ ҳастай бардуруд 100,000 сомон. хонаи заминакӣ хай қиматтарш ҳам ҳастай. оли видеоро тамошо кинен дӯстони азиз, хулоса тенҷайда. ва як дукомнатай дига квартира ҳастай, яъне ки духонага квартира, нархеш 100,000 сомонай. видеои зур айне ки бардуруд не ки то хиша тамошо кинен. аз куҷо хона замин квартира дар кораи дар комментария бинависед. ман арзонтари уфта дар канал мемонам. ва касе ки мисол квартира ҳай, хона ҳай, магазин ҳай, гов мол дошта бошен, фарандро барои чизе ки барои фурӯш дорен, тариқи мо WhatsApp дар мо равон кинен. мо барои харидоро я рекламаи созеш мекунем. дӯстони азиз, аму як дона лайкира биҷиқен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кинен. рафтем ака. дӯстони азиз, не бародар нависае ки салом ака, шумо видеоро партоен, ман лайка ба танка меҷиқам ки пресс шава. гап нест шерина, зинда бошӣ. бардори азиз, чӣ хеле ки дар як хел видео гап мезанам, мисол ягон хонаи маҳқул шава, ба мегӯм ки ана сум боша ҳами хонаро мехаридам. и бародар нависае ки акаи Саудутиҷӣ ма да ҳаму гапит, ана ҳаму гапит маҳқулай ки мегӯй вой вой пул медоштам ҳозир мехаридамаш мега. гап нест не ки шерина, зинда бошӣ. ана ки бардуро мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ. бо диққат гӯш кинен. не ки аввал ҳаму як дона лайкира биҷиқена, дар комментария бинависен ки ака беҳтарин видео. гап надорам шерои нар, рафтем ака. бардурои азизам, ана ака навора сар кардем. бо диққат хишру ака гӯш кинен. якам эълони имрӯзаи мо бардуро замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати қалаи Ҳисор да будай деҳаи Сарчашмада. соҳиби замин мега ки 6 сотиқ замини обӣ дорам, ниҳолои мевадиҳанда дора дар наздики каналча. як тарафаш сетка кашдагӣ, як тарафаш девор кардагиай. свет ҳам ҳастай, оби тозаи мисол нӯшокӣ ҳам доштай, ҳуҷҷатош 100% ҷои беҳтаринай барои зиндагӣ кардан. нархш бардуро 75000 сомон мега. маълумоти бештара занг мезанен, мепурсен. бардурои азиз, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. ози хонаҳои заминира гап мезанем, баъд квартираода мегзарем. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 10 сотиқ заминда ду дархона хати калидораш кардагӣ, ремонташ миёнае. ов свет ҳаст, ҳуҷҷат 100%, анҷомхона, дегдонхона, ҳоҷатхона, ҳамом дора. ана 20 дона ниҳоли мевадиҳандаам шинондагӣ бидиҳанд. нархш бардуро ва хоҳарои азиз 110,000 сомон мега. бо савдо ҳам мешава. ё квартира дар шаҳри Бохтар боша, болоиш сумам метаҳанд. ва дӯстони азиз, ҳамин бародар мисол бо ду хонаи фурӯшиам дора дар ҳамин территория. номерои телефонаш ҳаст. касе дар хона дар кора аз ноҳияи Вахш бардуро, марҳамат занг бизанен. ин хонаи фурӯшиаи бо ду хонаи дигаам дора. номерош имо, WhatsApp ҳамаи чира дора. харидорои аниқ занг бизанен. нархи зур айне ки. бардурои азизам, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. и хонаи десям бардуро иам дар ноҳияи Вахша. ози ман мисол маълумотша гап мезанам метам, бо диққат гӯш кинен. хонаи фишӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Истиқлол да 10 сотиқ заминда 4 дархона кардагӣ. ду хонаш ремонт дора бардуро мисол барои зиндагӣ кардан. ду хонааш дигаш мисол ремонт надоштай. ов светаш ҳастай, ҳуҷҷатош ҳамаша кардагиан, не ки ҳамин сертификат надора. тамом. 40 дона дарахти мевадиҳанда дора. ана ҳоҷатхона доштай, баня, оғил ҳамаи чира доштай. хулоса нархиш 100,000 сомон мега. нархи зур айне ки бардуро касе харидори аниқ бошен, занг бизанен, бо арзон мешава. номерои телефонаш ҳастай бардуро. ина номерои поёнгиш WhatsApp ҳам дора. оз дига суратоша тамошо кунем. баъда ин хона бо мисол дига хонаҳо квартираорам ҳастай бардуро. дӯстони азизам, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. ин хонаҳои арзон амондесам бардуро бихарене ки касе ки сум дорен. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи 9 километр да Нефтяник шуда будай. ана кӯчаи Раҳқишлоқ навистагия бардуро. ана кӯчаи Раҳқишлоқ.
тарафи нефтияник шаҳри Душанбе чихеле гуфтум 6 сотиқ заминда дар хона кардагӣ ана кайлдор баня дурунашда ремонтиш меёна мисол мешава ки бидрои зиндагӣ кини ову свет ҳаст ҳуҷҷат 100% гирди хонара сетка кашидагиян ошхона ҳоҷатхона анҷомхона дорад дарахтои ана мевадиҳандаам доштае бардро нархиш 145 000 сомон мега нархи зур айне ки бардро касе харидори аниқ бошаин арзон мешава номерои телефонаш ҳаст имо ватсап дора бардрои азиз эълона давом метем хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор қишлоқи ана Гарадок навистагияй 50 сотиқ заминда хонаи деэтаҷа кардагияй 10 дархона дора бардро хона деэтаҷаи 10 дархона 50 сотиқ замин дар шаҳри Ҳисор чихеле гуфтам ана ремонташ коробка трезош мисол ана дару трезоша часпондагӣ бидиям бо 3 дархонаи баракам дора бардро 3 дархонаи аднаскадни ремонт кардагияи 3 дархонаш овсветиш ҳастай ҳуҷҷат 100% гирди хона маҳкам дарвозаи хушрӯ дора ошхона баня ҳоҷатхонарам доштае нархш бардро ва хоҳарои азиз 600 000 сомон мега касе харидори аниқ бошен савдо мешава номерои телефонаш ҳаст номерош имо ватсап дора дигар суратоша тамошо кунем бардро бози ана хонаи заминиву квартираҳорам ҳастай дар видео дӯстони азизам хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар маҳаллаи Дӯстӣ пеши ана вокзалда будай 6 сотиқ заминда 4 дархона қати веранти калон шай бардро ремонташ замонавӣ айне ки дар трезош пластикай ов свет ҳаст ҳуҷҷат 100% гирди хона маҳкам кухни баня термизам дора ҳоҷатхонарам доштае бардро ҳамаш тайёрай хулосада ами хона сума битеву бидро зиндагӣ ки нархш бардро ва хоҳарои азиз 450 000 сомон мега касе харидори аниқ бошен бо арзонам мешава номерои телефонаш ҳастай бардро ина номерои расияш ҳам ҳастай дар номерои расияш имо ватсап дора харидоро занг бизанем бардро арзон мекуна срочни пулшон дар корай дӯстони азиз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе поёни Гипразем тарафи пахтакор дабудай 4 сотиқ заминда 3 дархона кардагӣ кухни ҳамом дарунаш дай як подвали дигаам доштае бардро ана бо фундаментои 4 дархона қати кайлдораш рехтагиай мега гирди хона маҳкам ову светаш доимиай ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастай туалетам дора тегдонхона термиз ҳамаи чира доштае хулоса нархш бардро ва хоҳарои азиз 350 000 сомон мега бо арзон мешава ё духонага сехонага дар 7 километрам боша алиш мекадай агар мисол шаҳри ваҳдат дам боша бардро алишам мекадай хулоса ҳами хонара номерои телефонаш ҳаст занг бизанен маълумоти бештара бигирен дӯстони азиз мегзарем ба ҳаштум эълони имрӯза яъне ки квартираҳои арзон да гузаштем бардрои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе тарафи Хитои бозор да дом 9 этаҷае бардро сехонага дар сеюм ошёна қарор дора 75 квадратни метр ремонташ коробкай ов свеча бардро нав гузарондесан ҳуҷҷатош 100% ана балниса мактаб садиқ қарибай нархш бардро ана 310 000 сомон мега касе харидори аниқ бошен арзон мешава срочни бардро пулшон дар корай номерои телефонаш ҳаст номерои расияшам мисол ҳаста имо ватсап дора занг бизанен маълумоти бештара бигирен бардрои азиз мегзарем ба 9 эълони имрӯза ин квартира десен бардро қарор дорад дар шаҳри Бохтар номи пешнаш Қурғонтепа духонага дар 1 этаж қарор дора 60 квадратни метрай райони сеюм Адилени гуфти сай бардро мумкин ана совхози Файзали сеюм Адилени боша домои пешинаи хона ремонт кардагиай соҳиби квартира мега ки дастсрочни фурӯхтан дар корайша
харидори аниқ боша занг бизанам, мисол бо маслиҳат мекунем дар доми 5 этажа бидай. хона дар якум этаж диххонагач хеле гуфтам нархиш 100,000 сомон. 100,000 сомон бардуру. касе харидори аниқ бошен занг бизанен, маълумоти бештар аз соҳиби квартира бигирем. дӯстони азиз, монда набошен. бардурои квартира десен қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, як хонага дар дим этаж қарор дорад, 20 квадратни метрай. квадрат чихай бардуро камтар буда, 20 квадрат. райони ана гулбаҳор нависага бардуро. шаҳри хуҷанд, райони гулбаҳор, домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки ана срочно бояд буфрӯшемша, ҳама шароитош хубай. хуб, хай бардуроз мисол занг мезанен, маълумоти бештара мегирен. инҷа маълумотша камтарак навистагиай. нархиш 120,000 сомон мега. 120,000 сомон. номерои тоҷикистонай, касе харидор бошен, занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам, квартира десен қарор дорад дар шаҳри куллоб. диххонага дар 4 этаж қарор дорад, 37 квадратни метрай. домои пешинаи хона ремонт доштай. соҳиби квартира мега ки хона ана мисол ба яхел ба ҳамаи ашёҳош фурӯхта мешавад. бардуро мисол чизе ки дар ҳами квартира будай, ба ҳама чизош фурӯхта мешавад. мисол бо занг мезанен, хай мепурсен, давоми суҳбата ба телефон мекунен гуфтагиай. нархиш 148,000 сомон таргават мекадай. номерои телефонаш аст, бардуро касе харидори аниқ бошен, занг бизанен, диххонагара ана диххонага квартирара аз шаҳри куллоб 148,000 сомонда бихаренша. бардурои азизам, бисёр нависавден аз шаҳри душанбе ягон квартираи арзонтар мисол шаваб монем. бардурои ина як квартираи арзонтар барои шуморо мисол ёфтем. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри душанбе, як хонага дар 5 этаж қарор дорад, 22 квадратни метр, райони Шоҳмансур бардуро. дом новостройка будай, хона без ремонт, коробка. пул боша бардуро хай мисол квартирара мехариву як ремонт мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. дар Шоҳмансур будай, як хонага, нархиш 125,000 сомон. номерои телефонаш аст, бардуро касе харидори аниқ бошен, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардурои азизам, ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз ки ҷое ки мисол замин, хона, квартира дар мароӣ карданд, ман арзонтар барои шуморо реклама кардам. бардуро фикр мекунам хай нархҳои зур буд, мисол ай ҳама ҷо мондем. хулоса ман хушда бошам, як дона лайки бепала биҷиқен, агар битонен ҳами видеоро имо ватсап чи сайте дорем падилица кунен. ва бардуро касе ки мисол меҳмонен дар канали мо, форатон ки видеои наймара якмин шуда тамошо кунен, дар канал подписатсия кунен. ва бардурои азиз, як чизга даёдум зад, ана касе ки то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. ва бардуаҷону, ана бисёри бад гап намезанем. то видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. хай бардуаҷону.